گلناز باره بر شوهرتان خیانت کرده این؟ اما که دیر کردین. درست است. Audio Jungle. پولی کلانро аз куҷо меёбед? умуман видани момент чӣ кори иловагӣ доред? میدزدم. Audio Jungle. пешниҳод кунанд ки аз шавҳарат ҷудо шав, мисли шабнами сурайё ва зулайхо маҳмадшоева машҳури олам мегардонам. розӣ мешавӣ? Audio Jungle. як бачаи қад баланди қошисиёҳум агар ёдут бошад. чанд бор чашмак задум, я мардак тарафум песон. فریاد میکنم خیم بیاید در گوشش یه گپی میگمش که بخی دستشو برداشته میرم. офарин. дороҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани риш ва муйсар ва протеини бца, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Audio Jungle. Audio Jungle. як саломи гарм нисори якояки шумо бинандаи азизи ютуб канали меҳробпуро. банда рустам азимӣ ҳастам дар барномаи рӯбарӯ. меҳмони навбатии мо медонед ки аст? як сарояндаи бисёрам хушзавқ, зебо, диданӣ ва оне ки бо сурудҳои марғубу ошиқона, оҳангҳои ҷаззобу шуниданӣ дар дили як мову шумо маво гирифтааст. ин ҳам бошад гулнози толиб. гулнозабону даъвати моро қадр карда омадед. تشکر زیاد. اولا سلام خود را بر کل مردم شریف تاجیکستان میرسانم. بسیار خرسند هستم که در برنامه خود مرا دعوت کردین. من همه مخلصانم را دوست می‌دارم. барномаи мо рӯбарӯ ном дорад ва аллакай тамошобини мо пай бурд ки дар ин ҷо суолҳо дар кутичаҳо ва конвертҳо ҷойгир ҳастанд. 15 суол ва яке аз суолҳои бисёр ҳам муъҷизанок дар ин ҷо ҷойгир аст. агар донистед маблағи калонро бурд мекунед. тамошобини азиз, биёед месанҷем, мебинем ки гулнозабону ба суолҳои мову шумо ҷавоб дода метавонанд ё не. шарти бозӣ чунин аст: агар кадом суол ва ё навиштае писанди сарояндаи мо набошад, ӯ ҳақ дорад ки суолро тариқи оташфешонак оташ занад. гулнозабону ман боварӣ дорам ки суолҳои мо, албатта суолҳое ки дар ин ҷо навишта шудаанд, ихтиёри шумо ба вобастагӣ дорад, чунки шумо агар хоҳед ҷавоб медиҳед, агар нахоҳед мо ҳеҷ касро маҷбур карда наметавонем ки ҷавоб диҳад. ва шурӯъ мекунем. биёед якҷоя мебинем ки гулнозабону аз кадомаш, биёед якҷоя месанҷем ки гулнозабону кадом суолро интихоб мекунад. марҳамат. агар шумо хоҳед ки суолро худатон хонед, ниҳоят хурсанд мешавем. агар ки гӯед ки не, ман ба ин суолҳо розиам ки шумо хонед, марҳамат. بیا همین خودت بخوان و جواب دیدم. гулнозабону ҳатто розӣ ҳастанд ки суоле ки дар ин ҷо навишта шудааст, ман баҳри шумо бинандаи азиз бихонам. суол чунин аст: ман Ширин ном дорам. ба фикрам ин мактуби ошиқона аст. ман Ширин ном дорам, аз деҳаи Дуғобаи ноҳияи Варзоб мебошам. ошиқи сурудҳои сарояндаи зебо Гулнозабонуям. мехоҳам мактуби мара ба ин сароянда расонед. гулнозаҷон, ёдут ҳаст дар як тӯй бо ту акс гирифта будам. як бачаи қад баланди қошисиёҳум агар ёдут бошад. чанд бор чашмак задум, я мардак тарафум песон. ман ҳамо ошиқам. агар розӣ бошӣ хостгор мефиристум. розӣ набошӣ открито бугӯ не. яъне ки гуфтанӣ аст ки агар ки розӣ набошед, тариқи навор метавонед ки отказ кунед. ҷавоботонро дар канали меҳробпуро интизорам. ширинаки шумо аз ноҳияи Варзоб. پیشنهاد شما را قبول کرده نمیتونم. اما که دیر کردین. дуруст аст. ман боварӣ комил дорам ки Ширинбек аз ин ҷавоби Гулнозабону намеранҷад ва ӯ аллакай дарк кард ки Гулноза соҳиби оилаи обод аст ва намехоҳад ки зиндагиашро ба хотири як ишқи беҳуда вайрон созад. мегузарем ба суоли дуюм ва Гулнозабону боварӣ дорам ки суолҳои мо писандашон меоянд ва ҳеҷ гоҳ асабонӣ намегарданд. марҳамат.
ای موبایل خیلی قسم کن. بیا همین خودت بخوام رستم جان. بی من این اسم خطی کسی دیگر نمیفهمش. گلنوزبانو дар ин ҷо саоли биниҳоят вазин аст. Ман фикр мекунам ки ман намехоҳам ки баҳри тамошобин онро қироат кунам, чунки ба иззати нафси шумо пеш аз ҳама мерасад ва аллакай худтон як маротиба аз назар гузаронед ва агар писандатон бошад марҳамат, агар не пас месӯзонем. توبه میرا آتش میزنم. шумо ҳақ доред. мо ҳеҷ касро маҷбур карда наметавонем ки ба суоли мо сари вақт ҷавоб гардонад. тамошобини аз ин бармеояд ки суол ба иззати нафси ин сарояндаи хушсавқ расид ва ҳеҷ кас намедонад ки дар он ҷо чӣ гуфта шудааст ва ин сир танҳо байни ману Гулнозабону мемонад. биёед Гулнозабону суоле ки дар ин ҷо суолҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд ва ман боварӣ комил дорам ки аз путичаҳо ҳам шумо метавонед ки истифода баред. айра ман боварӣ комил дорам ки ба суоле ки дар ин ҷо ҳаст ин дафъа Гулнозабону асабонӣ намешаванд. дар ин ҷо суол навишта шудааст ки боре бо шавҳаратон ҷангу ҷанҷол кардаед? به جنگ جنجال میشیده. زندگی پسی و بلندی داره. یک روز جنگ میکنیم با ساز میشیم. یکم اویله به جنگ نیست. همه اویله در جنگ هسته. بس вақте ин суолро медиҳам дар чеҳраи шумо ғаму дард зиёдтар ба чашм мерасад. шояд бо шавҳаратон ҷангу ҷанҷол карда ба студияи мо омадед? не جنگ نکردیم. Гулнозабону, агар махфӣ набошад, шавҳаратон чӣ кор ҳастанд? تجارتکار. ташаккур ва мегузарем боз ба интихоби суолҳо. марҳамат. хоҳед аз мактубҳо, хоҳед аз ин қутичаҳо кадомаш? نمیشه همواره ختم بگیریم بخونیم. фарқ надорад. тамошобини азиз медонад ки дар ин ҷо суолҳои зиёд ҳастанд ва ман аз байни ҳамино яктоашро интихоб мекунам. ба ҳар ҳол гуфта мемонам ки пеш аз оне ки суолро мехонам як маротиба аз пеши Гулнозабону мегузарам то ин ки ба иззати нафси ӯ нарасад. Гулнозабону суол бениҳоят вазнинтар аст назар ба дигар суолҳо. агар илоҷаш бошад як бор шумо аз назар гузаронед ва баъдан ман метавонам ба тамошобин қироат. нороҳат намешавед аз суоли мо? این من فکر میکنم که مرد فرق نداره که 6 کودک داره 4 کودک داره. این فرق نداره وقتی که مغز میبینم مثلا اگه خیلی این ویوم درگم ویم نداره дахл надорад? دخل نداره خیلی آتش میزنیم. Гулнозабону ин суоли моро ҳам оташ зада. این زندگی خیلی яъне ки ҳар он чизе ки дар ин коғазча месӯзад махфӣ мемонад ва мо касеро маҷбур намекунем ки онро открита гап занад. суоли дигар мегузарем аз қутичаҳо ва ман боварӣ дорам ки дар қутичаҳо суолҳо камтар осон ҳастанд. суол чунин аст. оҳо ва фикрам мактуб аст ва дар ин ҷо Зара гуфтани духтарак мактуб навиштааст. агар мактуби маро ба Гулнозабону нарасонед, ман аз шумо хафа мешавам. ман Зара ном дорам. ай Саховат, Гулноз ёдат бошад ману ту дар бозори Саховат савдо мекардем. агар сарояндаи ҳаққонӣ ва ҳақиқатҷӯӣ бошӣ, открито пеши мухлисот қоил мешавӣ. агар рад кардӣ, фардо дар ҳодиса ТВ бо далелҳояш хоҳӣ дид. чӣ мегӯед? زندگی پستی و بلندی داره. اگه یکم مقصد حافظه و برنده و یا که ایش و اوش ایش کمی مادر تولد شدگی و این نیستن یک باره حافظ نشد یعنی یا که مقصد برنده شده باشن یا که یکم وای دیگه خیلی وقتی خورد بدیم عذاب میکشیدیم مهنت میکردیم خیلی یکم جای غریب و دزی و یکم وای نیسته یا خی махфӣ набошад, дар Саховат чӣ мефурӯхтед? яке мегӯяд ки гӯё ки пуфак мефурӯхтед.
дигар намегӯяд ки семечка. любой чӣ фурӯхтам дар бозори саховат калом шидам. Ягон ҷой айби изош неста. Чизе ки ҳаст, ман ҳамихе духтаре ҳастам ки чизе ки ҳаст мегӯм ҳаст. Ягон ҷои вайш неста. мо низ бисёр хурсанд ҳастем ки Гулнозабону ҳар он чизе ки дар ҳаёташ гузаштааст пеши шумо мухлисони азиз гап зад. Ва мегузарем ба суоли дигар. Гулнозабону, саволро боз ман интихоб кунам ё аз шумо? Хашм хутомай калан гирем. суолро мекушоем ва дар он ҷо чӣ навишта шудааст мезанем. Гулнозабону дар ин ҷо гуфта шудааст ки ба фикрам аз саол намеранҷед. Гуфта шудааст ки 3 сирри то ба имрӯз ба касе нагуфтаатонро гап занед, ки то ба ҳол дар ёдатон чарх мезанад. Ин чӣ 3 сирр бошад? Як тӯй рафтем тарафи Варзоб, деҳаи Зидӣ. Рафтем хай мардо ва нӯшидагӣ маст. Дарак шудан хами гап додастиян вай кадастиян. Невари соза. Даже и шавҳари марам гуфтиян ки ягон танестаем хеле марам шафёр шавам. Вай гуфтае ки ма и вай май Ҳамсарам. и ҳамсарам ай ба намедонам ягон гапошон хеле гирехта ягон вай шида. Ҷангу ҷанҷол накардан охе? Хай ки ҷангу ҷанҷол мекуна ба намекуна. Мешавай хеле хай. мизони сафина як вай шид озмун шид. Озмун шид хай рафтем хай як тишта гузаштем. Як тишта гузаштем 3 вай буд. Давр мегӯяд чӣ? 3 давр. 3 давр буд. Як ташта гузаштем хай дуюмиштам гузаштем. сеюмиштам мо нафаҳмидем ки мо ғалтидаем. Фаҳмидӣ? Баъд ҳамроҳи ки? хай рафтем як сароянда хавли маро тамошо кунам механда ва ба ёдиш мезана. Хай баъд вай шид. уҷа ҳамамона хай қатор кадан. Баъд як ай байни ҳамаш нагузаштагиёт фуроем ба поём. Баъд ма қатъиям духтар фуромадем хай гирья кадем. Ин тахминан кадом сол буд? Соли 2014 буд ба фикрам. Баъд хай фуромадем, баъд гирья кадем. ба ҳамдигаримон қатъи вай кадем. Ма гуфтам ки хай ба қатъи шавҳарам ҷанг шидам. Чӣ ба хай вай кадӣ? Медонистӣ ки ман намегузарам. Хай ман ай куҷо медонам. Омадем дигар ай вай апам занг мезана. Чӣ ба ту нагузаштӣ? ҳар боре ки ҳами сароянда хеле қатъи ҳами сароянда во мехӯрем, ҳамин лаҳзаҳо ба ёдам мераса. Механдам вай мекунам. Махфӣ набошад ин сароянда Гулдона набуд ме? ёдам аст ки ҳами дар ҳамин озмун ӯ ҳам иштирок карда буд. Шарман. Агар Гулдонабону бошанд, ман боварӣ дорам ки дар барномаи баъдаи мо иштирок мекунанд ва худшон қоил мешаванд. Гарчанд Гулнозабону нагуфтанд, неки ман бояд ин суолро ҳатман кофтукоп карда ҷустуҷӯ карда мефаҳмам ки ин сароянда ки буд. Тамошобини азиз, биёед боз мегзарем ба интихоби суолҳо. Суолҳо хело ҳам зиёд ҳастанд ва ин суҳбати мо ҳам гарму ҷолиб рафта истодааст. суол чунин аст. ҳамаи инсонҳо як лақаб доранд. махфӣ набошад лақаби Гулнозабону чӣ буд аз замони кӯдакӣ то имрӯз? чӣ бошад? Ака ман ҳозир чӣ шидамда хеле бузбала шидам вай шидам. Майдаҳак будам. Қадам 5 такак буд. Баъд хонаи момаи вайимда падаримда галича мегуфтанд ман. Галича мегуфтанд ман. Дар хонаи и момаи очагим гили мегуфтанд. очаи гулӣ намегуфтанд меохӣ? Не. хай фаҳмидем ки лақаби Гулнозабону Гулича будааст. Мегузарем ба суоли дигар. ҳамин аст. шавҳарат медонад ки як марди сарватманд тида тез сум метиҳад? Не, и гапҳо дуруғай. Ягон кас ёрдамам намекунад мара, ягон кас ваям намекунад. Ман меҳнати ҳалоли худам. Ягон вай неста, ягон и гапҳо дуруғай. яъне ки он чизе ки дар коғаз навиштааст асос надорад? Не, асос надорад. Барои чӣ ки ман худам меҳнат мекунам,
мақсад суруд мекунам, клип мекунам, чикор мекунам, намекунам, ин меҳнати ҳалоли худ май. ташаккури зиёд. Мегузарем ба суоли дигар. пешниҳод кунанд ки аз шавҳарат ҷудо шав, мисли Шабнами Сурайё ва Зулайхо Маҳмадшоева машҳури олам мегардонам. Розӣ мешавӣ? ҳеҷ вақт намехоҳам ки оилаи ободамро вайрон кунам, барое ки ман 3 фарзанд дорам. тиҷораткорон каме хасис мешаванд. махфӣ набошад. Шавҳаратон дар корҳои эҷодӣ, дар суруду клипҳоятон кӯмак мекунад? Не. яъне ҳар он чизе ки ҳаст бо меҳнати худатон аст. шумо ба шавҳартон ёрдам мекунед? ҳолатҳое мешавад ки мақсад вай мара кӯмак мекунад, ҳолатҳое мешавад ман вая кӯмак мекунам. Хай вақташда дошта кадак мисол. ташаккури зиёд Гулноза Бону. Мегузарем ба суоли минбаъда ва дар ин суол чӣ навишта шудааст ман қилоат мекунам. як маротиба аз назаратон мегузаронам, савол ва ҷавоб метавонед ё ки оташ мезанед. Ибо чие? ихтиёр дар дасти шумо аст. Гулноз боре ба шавҳаратон хиёнат кардаен? Не, ҳеҷ вақт хиёнат намекунам. Як саволое метаҳам ки ира оташ мезанем. бигзор дар ихтиёри шумо аст, оташ задан ба шумо ҳақ Намекунам, ҳеҷ доред. вақт хиёнат намекунам. шавҳаратон ба шумо хиёнат мекунад? Хек намедонам. иша худо медонад. Аки иша худо медонад. суоли дигар аз мактуб гирифта мешавад ва биёед якҷоя мегузарем ба суоли дар мактуб буда. дар як моҳи охир рӯбарӯ сурудҳову клипҳои рангоранг пешкаши мардум намудед. дар ин айёми қиматӣ пули калонро аз куҷо меёбед? умуман в данный момент чӣ кори иловагӣ доред? Медоздум. аз куҷо? Медоздум. яъне Не, хай кор мекунам. Мисол туй хай мерем ба анкето мерем бо тарабхонода хай кор мекунем, меҳнат мекунем. яъне ки аз чизе кам нестед. Ҳо. саломат бошед. ва суоли дигарро интихоб мекунем ва дар ин ҷо чизе навишта бошад. дар ин ҷо навишта шудааст: 4 мисра бо овози зинда аз лубои сурудатон бисароед. марҳамат. بیا که در بغل تنگت بگیرم بلای کاکلای چنگت بگیرم علا گل دانه دانه بلای کاکلای چنگت چی باشد که بوس از لبی قندت بگیرم علا گل دانه دانم علا یار جان چرا هستی سری کار به پیشانی تو شینستم نبادار علا گل دانه دانم تمامی شال دنیا را بگردی نیابی مثل من یاری وفادار علا گل دانه دانم. бисёр ҳам садои ширин доред Гулноза Бону. ман бовар дорам ки мухлисонатон пас аз тамошои ин навор ба тӯйҳо ба маҳфилҳо зиёдтар шуморо даъват мекунанд. суоли дигари мо чунин аст: дар тӯйҳо мисли Шабнами Сурайё агар саратонро вайрон кунанд ҷанҷол мекунед, ҳақорат мекунед? Не. яъне чӣ посух мегардонед вақте наздатон меоянд асабатонро вайрон мекунанд? чӣ ҷавоб мегардонед? фарёд мекунам хем биёяд дар гӯшаш як гапи мегумаш ки бихе дасташо бардошта мерам. офарин. биёед суоли дигарро бараргардон мекунем. дар ин ҷо навишта шудааст: дар қутии сеҳрноки мо чӣ намуд мева ҷойгир аст? ва агар онро донед аз номи ҳайати ютуб канали Меҳробпуро 100 сомонӣ ба шумо тӯҳфа карда мешавад. ва агар шумо сатсмак бале 100 сомон ва агар шумо ба суоли мо посух наёфтед ва даруни ин чӣ намуд мева аст наёфтед, 100 сомон аз ҷайбатон рӯи стол мегузоред, мо мегирем.
ба фикрам фикр ки кунед. ба фикрам ки ҳамаи вақти ваяй севая сев боша. боварӣ доред? мутмаин ҳастед ки дар ҳамин ҷо сев аст? пас тамошобини азиз, биёед якҷоя мекушем ки дар даруни ин қутии сеҳрнок чӣ намуд мева ҷойгир аст. 100 сомон кор кардем. 100 сомон сӯхтем. марҳамат, чун қоидаи бозии мо чунин буд, метавонед ки аз ҷайбатон 100 сомон ба рӯи миз гузоред. Мадинаҷон аму акаширо ки ма вай 100 сомон те. якбора ин 100 сомон ва 100 сомони Гулнозабону кати. Ина мо дар даврҳои дигар ки сарояндаҳои дигар меҳмони барномаи мо мешаванд, 100 сомон не 200 сомонӣ мемонем. агар қутии сеҳрноки мо ба дар ҳақиқат посухгӯянд ва ёбанд ки дар он чӣ намуд мева аст, албатта меваро иваз мекунем. чӣ намуд мева аст, 200 сомон насибаш мегардад. шумо агар мухлиси чунин барномаҳо бошед, марҳамат ба мо занг занед ва мо бо шумо барнома хоҳем кард. суоли охирин мондааст Гулнозабону. мекушем ва он чизе ки дар ин ҷо ҳаст қироат мекунем. суруди бачаи Сабзинаро ки як ҳафта пеш тариқи клип ба мо пешниҳод намудед, 4 мисра замзама намоед. در سینه دل فیگار دارم زی غمات دو دیده اشکوار دارم زی غمات ای یارکی به وفا و به پروای من ای یارکی به وفا و به پروای من در دو عالمی بسیار دارم زی غمات ماشا در سینه دلی فیگار دارم زی غمات ای با مادری خانت رم نگرم هر لحظه از حال دل تو با خبرم به مهری نکن خبر بگیر ای حالم ای یارکی قد بلند بالا نظرم ای یارکی قد بلند به دهن زرم. ман боварӣ комил дорам ки ин сурудро шумо ба шавҳаратон мебахшед ва бахшидаед ва чун тибқи шунидаҳоям шавҳари шумо низ марди Сабзина аст ва албатта ин суруд ба ӯ дахл дорад ё ки не? яъне шавҳаратонро дӯст медоред. барои мардои Сабзина ман хостам ки анҷом диҳам барномаро, не ки дар ҳамин ҳол як мухлиси Гулнозабону аз берун ба мо суол партофта ва биёед якҷоя суолро мехонем. сникерсро дар 20 сония истеъмол кунед. агар дар ин муддат хӯрда тавонистед, 200 сомоне ки дар ин ҷо мебинед ба шумо туҳфа карда мешавад. розиед? хай 100 сом сӯхтем агарам бихӯрем шад. биёед шурӯъ мекунем. сникерсро ба даст гиред. дар 20 сония онро бояд анҷом диҳед. меравем. 1 2 3 сар диҳед. барвақттар ин хӯрдантон ки вақт кам монда истодааст. чанд? 10 дақиқа 10 сония бахшиш буд шуд. вақти мо кам монд. вақти мо кам монд ва Гулнозабону дар ин шартам бой додед ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки ҳам хӯрдан ҳам ба суолҳо ҳозир ҷавоб шавед, чунки дар ҳама барномаҳое ки шуморо даъват мекунанд бой диҳед, агар язна банкрот мешаванд. сухани таманниётӣ аз шумост. бари мухлисонам ҳамиқа гуфтанӣ ҳастам ки сеҳати саломат бошанд, дар ҷое бошанд дар паноҳи худованд. бо насиб иншоллоҳ бо сурудакҳои нав кардастем, клипакҳои нав иншоллоҳ ки бо ба қарибӣ хотири шуморо шод мекунем. тамошобини азиз, ман боварӣ комил дорам ки барнома писанди шумо омад. пас як хизмат мекунед. подписатсия карданро фаромӯш накунед, лайк гузоштанро ва инчунин комментария карданро аз ёд набароред. суҳбати рӯбарӯ бо Ситора ҳамеша бо навовариҳо, бо беҳтарин сарояндаҳо ва
сирру асрори эшон манзури шумо мегардад. бо мо буданро фаромӯш насозед.